салом алейкум мухлисои дишей. мехоҳем ҳам вақт дар лаботон ханда боша ва гуфтанем ки дишей зуре мехонад. Салом алейкум муҳтарам хонумон ва ҷанобон, кадомое ки подписатсия кардаганд дар канали Дишей, ҳаминҷо зимора пешакӣ дар гӯшмон хон ки бигӯем ки гарени бад мехона репа. Карочи дар ҳақиқатан гарени мехона мо мухлисат инам ҷама каса инам ҳам канали ҳами чӣ дар кораиш мода серьёза о канали я бачаи бодобда подписатсия кинем, мада подписатсия кинем, Абдулло тоҷик да подписатсия кинем, ҳами чӣ дар кораиш мода ай барои савобе ина одамои взросли да подписатсия кинем чӣ дар кораиш монда ин ҳами одам чӣ дар кора